ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. ҳама каса бар дуруи азиз созаин тинҷен апашко шумоам созаин тинҷен зинда бошен. имрӯз 1 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 127 сомонӣ. имрӯз бар дуруи азиз 1 апрел будай. як хел бародаро мегӯянд ки рӯзи дурӯғгӯӣ будай. лекин мо кай рӯз гуфта будем? бадруи азиз дар имрӯза видео хонаҳои фурӯши квартираҳои арзона қабул кардем. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем то охири видеоро тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳами канали саудотеҷе мошин хона ё квартираҳои арзон бихарен, бадруи азиз апашко уқа вақт шуморо намегирен поён дар кнопкаи подписатсия ку ҳамура бишқен ке ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. дастгирира фаромӯш накунед, дастгирира рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардуи азиз апашко мо навора сар мекунем. илтимос ай шумо ядоналайкира аввал биҷиқен. дӯстони азиз хонаи фасоне десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ваданасос, тарафи Чорбоғ. як бор дига такрор мекунам. хона дар шаҳри Душанбе, ана ваданасос, тарафи Чорбоғ. 7 сотиқ заминаи 4 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ. дӯстони азиз 7 сотиқ замин 4 дархонаи фасони хушрӯ. свеч бардуи азиз 24 соат ҳастай мега овша мегзаронӣ. мақсад ана касе мисол хонара бихара овша мегзарона, свеч не ки 24 соат ҳастай мега. документои хона бардуи азиз мега документош 100%. ошхона дора, дита баня дора бардуи азиз, ҳоҷатхона подвалам дора, мактаб саддиқ наздикай. дӯстони азиз нархи ҳамин хонае ки тамошо кардесен 500 000 сомонӣ мега. 500 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам ва соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки алиша мешава ба квартира. дӯстони азиз ба квартирарам алиш мешидаи. дӯстони азиз номерои телефонош ҳастаи дар рӯи экрани шумо. номерои россияшай ватсап дора. касе харидори аниқем бардуи азиз метавонен ки занг бизанен ё мисол ягон квартира ҳам дошта бошен алиш мекардаи. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. дӯстони азиз як хонаи арзони дигарро ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Офтобрӯя. 20 сотиқ заминаи 3 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ бо ремонти миёна. соҳиби хона маълумот додагия ки сирошна фурӯхта мешавад. 3 дархона бо подвалшай, 20 сотиқ заминшай, ана дита склад дора бардуи азиз, дита оғили гов доштай ва дита каҳдон доштай. соҳибхона илтимос кардагия ки фақат харидорои аниқ занг бизана бардуи азиз. нархи хонае ки тамошо кардесен 120 000 сомонӣ. хона дар ноҳияи Данғара қарор доштай. марҳамат занг бизанед. бардуи азиз агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десен бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зӯруш мекунем. ранг бори ҳамин хонане ки гарини маъқул чид. бо диққат гӯш кунед. бардуи азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати дар қад гуфтагиай. ҷамоати дар қад.
10 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ ремонтш бардуи азиз нав ремонт кардисан. мақсади ранг бордранша мезанӣ 100% мешава. соҳиби хона маълумот додааст ки 10 сотиқ замин 4 дар хона ба калидори калонаш аст. бардуи азиз ов дора ремонташ мисол ана кардагӣ чихелек десен ноҳияи фархор ҷамоати дарқат қишлоқи камуна. нархи хонае ки тамошо кардесен 220 000 сомониш мега. ин қамо баромад кардесем масъалаи лайкора бинем бардуи азиз. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. хонае десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон савхози 4 тарафи якшанбе бозор. 5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот додааст ки 3 дар хона дар ноҳияи ёвон савхози 4 поёни якшанбе бозор чихелек гуфтем. ана барои нархиш бо муомила дора. нархи хона дӯстони азиз 250 000 сомонӣ мега. хона дар ноҳияи ёвон дӯстони азиз 5 сотиқ замин 3 дар хона 250 000 сомонӣ нархш будай. харидори аниқ бардуи азиз марҳамат метонен ки занг бизанен. не ки бардуи азиз харидор бошен числаи видеора нигоҳ кунен барвақттар боша баъд занг бизанен. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед барои харидорора рекламаи зӯруш мекунем. ана ки бардуи азиз хонае десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ 7 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ. ана хонаҳо ремонт дорад дӯстони азиз. соҳиби хона маълумот додааст ки детаҷа 5 комната дора 7 сотиқ замин шай. ана шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ гуфтагӣ дӯстони азиз дигар маълумотош навистагӣ нест. хасе мисол ана касе харидор бошен занг мезанен. нархи хона 330 000 сомонӣ будай. нархиш 330 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз касе харидори аниқ бошен метавонен ки занг бизанен маълумоти пуррара аз соҳиби хона бигирен. дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри турсунзода 4 микрорайонда. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 36 метри квадратӣ доми новостройка. квартира ремонташ 5 звезда. бовар ки квартира гарини мисол ремонтш маъқул шуда. соҳиби квартира маълумот додааст ки 4 микрорайон доми 10 этажа ана дар 3 этаж қарор дорад. бардуи азиз ремонташ люкса чихеле ки дидесен. хоб қолин парда ана люстра кухни гарнитур мисол местодай ҳамаи шароитош ҳастай. пеши кохи нурда гуфтагиай. нархи квартира 252 000 сомониш мега. 252 000 сомонӣ. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед барои харидорора рекламаи зӯруш мекунем. бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ана ҳайкали модар гуфтагиай. назди ҳайкали модар якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 33 метри квадратӣ доми новостройка. квартирарам бардуи азиз ремонташ 5 звезда неки ремонти фасон. соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна якхонагаи фурӯши 33 квадрат дар шаҳри ваҳдат ана бо ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад дар пушти ҳайкали модар. бардуи азиз нархи квартира 300 000 сомонӣ. чихеле ки гуфтам ба чиза чораш ина бардуи азиз хеле нархи навора фақат дар ами канали савду тж ба че ачкидор мебиненда. барои ҳамон подписатся кунед. бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 30 квадратни метрай домои пешина. квартира ремонти нав кардагӣ.
соҳиби квартира маълумот додааст ки адрес московский ориентир анарӯ парои магазини авран пешина доми общежит техпаспорт домовой книга дора. дӯстони азиз, нархи квартири тамошо кардесен 305 000 сомонӣ мега. 305 000 сомонӣ. бардӯи азиз, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар бошад, метавонем ки занг бизанем, квартираи арзонаи шаҳри душанбе бихарем. нархи зур айнакӣ. ханам хеле бардӯи азиз, апашкоҳои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки хонаҳакҳои арзон морӯӣ карданд, квартираҳакҳои арзон морӯӣ карданд, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор Кароли гапзан ҳамин як дона лайки бепала баҷихем. бисёро тамошо мекунем, не ки лайка намеҷихем. ҳамин видеоҳои ма дар кор ҳастай нестай бовар кунинда. бардӯи азиз, апашкоҳо хай мисол бисёр лайка меҷихен, не ки бардӯи азиз мисол бисёро намеҷихен, ҳамон одамо биҷихен ҳамин лайка, мисол ҳамин видео паҳн шава, бо мо ҳам мебинем ки мисол ҳамин видео паҳн шидесай, ҳамин бародаро да мисол ҳамин видео форидесай, мисол ҳамин видеоро маъқул кардесам, бо мо ҳам мисол тез барои шуморо видео мекунем. дастгириро фаромӯш накунед, лайк, комментарияда любой чӣ бинависен. дар комментария бинависен ки Сауду ТЖ беҳтарин видео, ё мисол ай ки ҷо хонатон дар кора, комментарияда ҳатман бинависен. илтимос ай шумо як дона лайки бепала баҷихен. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.